Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш.TJ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкашто мекунем. Мошиное ки бениҳоят арзон ки баҳри шумо омода кардем. Агар шумо дар манхали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира ягон техника барои фурӯхтан бошад баъдро марҳамат, сурат, маълумот, адрес ҳамаша дар WhatsApp имо рӯй кунен. Мо дар видеои оянда фурӯшда эълонда мегузорем. Дар имрӯза навор ҳастад баъдро лексусҳои арзон ҳастанд ки Toyotaҳои Corolla ва Camry ва сечкаҳои арзон объёмни ва ҳастай мошинои советский ва УАЗик бадон азиз во ҳастай Opel-ои асраҷам ҳастанд ки бениҳоят нархҳои арзон катӣ. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор ҳастанд. Мо мошинаи гуфтагии шуморо аз одамони фурӯшандаҳо дар видеои оянда гирифта пешкаштон мекунем. Хоб, курс имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 152 сомонӣ. Бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунен. Дар комментари нависед чӣ хеле мошинҳо монем. Албатта марҳамат, рафтем. Якум мошини фурӯшии имрӯза аст баъдрон Mercedes-Benz E-класс баъдрон ки соли бароишаш 2004 солае ки не ки дар документош мегӯяд 2002 солае. Атак мегӯяд мошини 2004 солае ки тоза як даст гаштагиае. Бензин газ кор мекард, объём мотораш 3 литре, коробкаш механикаи сазистани мошин мегӯяд беҳтарин. ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд то 07/2022 баъдро ки як 4-5 моҳи дига хариб ҳуҷҷат дорад. 4 баром мегӯяд пачка, 4 диска, электропакет, кондитсионер, ходовой кадаги, родной краска, салон бениҳоят тоза. Опшн баъдро мошин ҳама ҷош кор мекунад, ҳама чиз дорад. Мерседесҳои Е-класс 2004 сол сазистани беҳтари ҳама ҷош 100%. Дастрошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 70 бо арзонтара мешавад. Ина рақамошон ҳаст мегафон позитсияни кор мекард. Аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотша метавонед гирен. Мошинча мегӯяд такси гаштагӣ нест, тоза фақат барои корҳои оилавӣ гаштагӣ аст. Бе ягон камбудӣ мошин дар территорияи Душанбе 70,000 сомонӣ баъдрон боз муомила мешавад. Хай бисёри ба такрор намекунем. Хай бо дигар маълумотша мегӯяд то қассуми холӣ мегӯяд алиш намешавад, то қассуми холӣ арзонтар мешавад. Марҳамат дӯстони азиз, бештар маълумоти пурраша аз ҳамин рақам мегафон занг зада гирен. Дигар мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон УАЗе ки мусофиркаш аст баъдрон ки барои корам мешавад, барои боркашиам. соли бароишаш 1986 астае ки сӯзишвориш мегӯяд тоқа бензини холӣ. Коробкаш механикаи сазистани мошин мегӯяд беҳтарин. ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд буд шудага, як ҳуҷҷат мекунен. хоб, ходовой дорад, мотори худаш мегӯяд родной астае ва мошин мегӯяд хела дасти як одамда гаштагиае. Яъне ки баъдро мошин барои бор кашидан мешавад ва барои одамам мешавад. ин мошина баъдро яъне ки мошини пешина, яъне ки соли пешина, яъне ки на ходов мегӯяд айҷош заводӣ мешавад. Фақат мисол як ҳуҷҷат мегирӣ, фақат мегирӣ газ метиҳӣ. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Дангара ва фурӯхта мешавад бо нархи 20,000 сомонӣ. вариантҳои алишам аст баъдро ягон Opel-ои хечбек ёки Opel Astra ки алиш мешавад, болоиш мегӯяд сум метиҳем. хай бо вариантҳои худтона пешниҳод кунед. Opel-ои хечбек ёки Astra ки алиш мешавад, болоиш мегӯяд, хай бо дигаша маслиҳат мекунем, хай бо мувофиқи мошини шумо. ина рақамҳо мегафони Тоҷикистон аст кор мекунад ва рақамҳои расмияшон кор мекунад. дар рақамҳои расмияшон WhatsApp ҳам пайваст доранд, ҳама чӣ пайваст дорад. бештар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо мегирем. мошин дар Дангара нархаш 20 бо арзона мешавад. дар одамое ки наличие мегирад дӯстони азиз, бо дар назди капоти мошин мегӯяд муомила мекунем. марҳамат, тамос гирем. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон Daewoo Nexia аст ки светои сафед баъдрон ки як дуна сурат доштае. ҳамира пешниҳод кардиам, як дуна сурат доштае. Daewoo Nexia соли бароишаш 1995, бензин газ зардаш кор мекунад. мотораш 1.6 литр, коробка механика. ҳолати мошин мегӯяд находу беҳтарин. ҳама ҷош мегӯяд кор мекунад. мошин мегӯяд 1000%, яъне ки 100% ягон камбудӣ. фақат мегӯяд ҳуҷҷатҳои мошин буд шудага, як ҳуҷҷат мекунӣ, дигар мегирӣ газ метиҳӣ. ҳолати баллоно ҳолати корида аст, электропакет ҳамин хеле сафед аст. хоб, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 9500 сомонӣ баъдрон боз арзона мешавад. ман на ба шумо Nexia арзон ки чӣ хеле шумо дар комментари хоҳиш кардем ки Nexia арзон монем. ина мошинчаи аз Душанбе нархшам бениҳоят арзон аст ки 9500 сомонӣ бо арзонтара мешавад. рақамҳошон вавилон аст кор мекард. дигар маълумоти пурра аз ҳамин рақамҳо. дӯстони азиз, лайкотона фаромӯш накунед. гузоре имконат бошад силкаи навори моро дар WhatsApp имо чиз дорен
ссилкаша падисаш кунед. чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Mercedes-Benz C-класса ки баъдро Сечкас Elegance соли 2006 1995 астае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. Объем мотораш 1.8 литр, коробкаш механика, системаи мушин мегӯяд беҳтарин. мотор мегӯяд беҳтарин, хадовой дорад, кондитсионер, мушин мегӯяд дарунаш салон мегӯяд бениҳоят тоза. Фақат ами нарӯшка кам мегӯяд як кор дорад ки нарӯшкаш баъдо як ду ҷош кам мисол танаш намегӯяд кор дорад, як ҷош краскош безеб шудагӣ астае. Нарӯшка ҳамиқа меличовка кор дорад, дига ҳама ҷои мушин мегӯяд сатфоиз, балон нав, кондитсионер, электропакет, дискҳои худаш ҳамаш 100%. нархи мошина мегӯяд 34 та гуфтесем, бо арзонтар ҳам мешавад. ин мошина баъдро дар территорияи Душанбеда қарор дорад. 34 000 сомонӣ. боз кадоме ки мехоҳад дар назди капоти мошин мегӯяд савдо мекунем. илтимос мегӯяд ба телефон савдо накунед, яъне ки касе ки харидор аз пеш омада маслиҳат кунад. дӯстони азиз, шумо дам агарам хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника барои фурӯхтан, барои эълон кардан бошад ба дрон, марамаз сурат маълумот ва адреса, нарх наво, рақамотон ҳамаша нависта рӯкунед дар WhatsApp имои мо фурӯшта мегузорем. хоҳиш мекунем лайкотон назанед ва ссилкаи наворо дар WhatsApp имотон падлисаш кунед. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст ба дрон ҳаста Toyota Camry астае ки соли 2006 2011 солае ки бензини холие. объем мотораш 2.4 литр, коробкаш автомат, системаи мушин мегӯяд беҳтарин. мушин мегӯяд ягон камбудӣ надорад, хадовои кадагӣ, мотор беҳтарин, коробкаш 100%. хоб американка мегӯяд соҳибшон, кондитсионер, электропакет, хоб задни камера, монитор ҳамаш 100%. мошин мегӯяд умуман мегӯяд ягон бор газа дидагӣ нест, яъне ки тоқа бензини холӣ ка дигаштага мегӯяд соҳибшон, газа дидагӣ нест умуман. американкаи тоза равнои краска серебристи мошинча обшон мегӯяд тоза омада бинен. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 90 000 сомон. баъд бо арзона мешавад. 90-аш мегӯяд бо кан кардан одамони харидорда арзон мешавад. ман дар рақамҳо мегафоншон кор мекунад, одамони харидори конкретна дигар маълумотои пурраша мегирем. дӯстони мо, агар шумо дар хали мошинои фурӯшӣ бошад, ба ҷо накарда роӣ кунед, мо фурӯшта мегузорем. лайкотон назанед, интипорият бошад ва навора падисаш кунед. ҳамаи меҳнатҳои мо барои шумо ки шуруи шитоби шумо лайка занед. мошини фурӯшии навбатӣ аст ба дрон ҳастай Opel Hatchback астае ки светои шоколад мебадон аст ки Opel Astra F дар кузови Hatchback. соли 2006 1995 астае ки неки мошина мегӯяд полни худ 97 кадаги, яъне ки 95 сола неки 97 кадагар ҳама ҷоша. бензин газ кор мекунад, мотораш просто 1.6 литр, коробка механика, системаи мушин мегӯяд нахаду. ҳолати балонош мегӯяд корида астае ва дискаҳои худаш хоб раднои краска, салоншам тоза, мошинча обшем нахаду. дастроша мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 23 000 сомонӣ ба дрон ки боз камтара дига мегӯяд муомила дорад. мошин мегӯяд ҳолаташ мегӯяд ҳолати хубдай, ягон камбудиша нагуфтай. барои кадомтон ки мехарем бо қалтишон занг зада пурсен. номерошо мегафон ва мошин дар территорияи Душанбе 23 000 сомонӣ. марват то қасуми холӣ мегӯяд алишна мешавад ва одамони харидори конкретна мегӯяд занг зананд. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аст ба дрон Opel Astra J астае ки бо нархҳои арзон. соли 2006 1999 астае ки бензин газ ардош кор мекунад, мотораш 1.6 литри простой, коробка механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин. мошинча мегӯяд ягон камбудӣ надорад. мошин мегӯяд хадовои кадагӣ, коробка 100%, мотор беҳтарин, 4 та балон мегӯяд нав, 4 диска. ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд неки бучдагаста як ҳуҷҷат мекунен. салоншам тозаҳай, мошинча мегӯяд чотка, неки нашуд танировкаш ягон чи нагуфтиян. 4 балон нав ва 4 дискаҳои рамашка ба дрон. мошинча обшим тенҷа бе ягон камбудӣ, бе ягон расход гуфтагастай соҳибшон. бо хай кадоме ки мо мехарем бо маълумотои пурраша мегирем. нархи мошина мегӯяд 33 700 гуфтесем, бо арзонтар ҳам мешавад. ин мошин мегӯяд дар территорияи Душанбе пойтахт қарор дорад. мошинхарое ки аниқ боша мегӯяд фақат дар назди капоти мошин мегӯяд арзон мешавад. 33 700 сомонӣ ба дрон, мошин дар Душанбе. марамат тамос гиред. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аст ба дрон мошинои Lexus RX астае ки соли 2006 2008 солае ки сӯзишфурӯш бензини холӣ, объем мотораш 3.5 литр, коробка автомат ба дрон. мошинча мегӯяд тоза, ҳайне ки мошинча ба дрон, яъне ки ҳамин мошин растамошка шидагӣ нест. ин мошин
айни ҳол қарор дорад дар тарафҳои Европа. Мошина мегӯяд залогша месупорем, мегӯяд то муддати 30 рӯза мегӯяд оварда мерасонем, ки нархи раҳгиро ва нархи растамошкаша худатон метавонед. Ин мошин фақат нархи мисол оварчиш аст. Нархи мошина худаш 60 000 сомония бадонад, ки нархи мошина, нархи растамошка ва нархи оварданша инаша масъулият мекунен. ин рақамошон аста мегафон кор мекунад. Одамоне ки харидор ки ҳастанд бадрон мошина заказ мекунен, залогша метиҳен, мошина ба муддати 30 рӯза мегӯяд оварда мерасонем. хайна рақамошон мунавистага аста бу дар рақамошон занг занем ба шумо маълумотои бештарша фаҳмода метиҳанд. мошин мегӯяд тоза хайне ки дар Тоҷикистон нест, айни мошин дар Европа ба шумо оварда мерасонанд. дӯстони азиз, шумо дам агар хали мошинои фурӯшии майда, мошинои боркаш, хона, замин, чӣ хеле ки мошиное ки барои фурӯхтан бошад бадор аз Тоҷикистон, ай Россия, ай ки ҷой набошад, сурат маълумот шарик кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзои навор ҳамин мошини фурӯшӣ буд пешкаш накунем. То видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.